файзобод яке аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар тоҷикистон ба ҳисоб рафта 14 июни соли 1931 таъсис ёфтааст. аҳолии ноҳия 124897 нафарро ташкил намуда, масоҳаташ бошад 874,1 километрро ташкил медиҳад. маркази маъмурии ноҳия шаҳраки файзобод буда 50 километр дуртар аз пойтахти мамлакат шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. дар ҳудуди ноҳияи файзобод 8 ҷамоати деҳот ва 2 ҷамоати шаҳрак мавҷуд мебошад. шуғли асосии мардумаш кишоварзӣ, чорводорӣ, ҳунармандӣ аст. сокинони ноҳияи файзобод дар партави сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фаъолият ва дар фазои сулҳу субот зиндагӣ осудаҳолона дошта бо меҳнати софдилона дар раванди бунёдкорию созандагӣ, хусусан татбиқи ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат, саноаткунонӣ босуръат ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми муносиб мегузоранд. дар ноҳия бо мақсади истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёду аз навсозӣ 251 иншоот пешбинӣ гарда то ба имрӯз 196 банди нақшаи корҳои ободонӣ иҷро шудааст. вусъати тадбирҳои ободонӣ дар маҷмӯъ имконият фароҳам меорад ки мушкилоти сокинон марҳила ба марҳила бартараф ва сатҳи зиндагии мардум беҳтару хубтар мегардад. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоату шаҳраки ноҳияи файзобод корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат ёфта, бо бунёди иншооти наву замонавӣ симои ноҳия куллан тағйир ёфта, инфрасохтори он такмил ёфт. 251 иншоотҳои ба нақша гирифта шуда, 42 адад дар соҳаи маъриф, 19 адад дар соҳаи тандурустӣ, 18 адад дар соҳаи саноат, 4 адад дар соҳаи варзиш, 7 адад дар соҳаи саҳҳоӣ, 6 адад дар соҳаи кишоварзӣ, 40 адад марказҳои хизматрасонӣ ва мунфаш намудани роҳҳои ҳудуди деҳаҳо ба нақша гирифта шудааст. дар ноҳияи файзобод ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ ба таъмиру навсозии роҳҳои автомобилгарди маҳаллӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. имрӯз дар доираи нақша чорабиниҳо роҳҳои маҳаллӣ таъмир карда шуда, марҳила ба марҳила асфалтпӯш карда мешаванд, ки ин иқдом барои осон намудани рафту омади воситаҳои нақлиёт замина мегузорад. бо дастгирии ҳукумати мамлакат иншооти зиёди иҷтимоӣ аз ҷумла дар соҳаи маориф, тандурустӣ, марказҳои хизматрасонӣ, хатҳои оби нӯшокӣ, таъмиру навсозии пулҳо ва мунфашгардонии роҳҳои автомобилгарди байни деҳа, бунгоҳи тиббӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ бунёд карда мешавад. ин тадбир имкон медиҳад ки инфрасохтори шаҳрак ва деҳоти ноҳия такмил дода шуда барои сокинон хизматрасонии босифат муҳайё карда шавад. ما minnatdorии خودро ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки мо соҳибкорон ро дастгирӣ менамояд ва дигар корхонаҳои саноатиро бунёд созем ва баҳри мардум ҷойҳои нави корӣ пешкаш намоем. дар ноҳияи файзобод барои вусъат бахшидани корҳои бузурги созандагӣ ҳамзамон соҳаи саноат низ рушд карда, корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ бунёд гарда имрӯз фаъолияти назаррас доранд. аз ҷониби корхонаҳои санъатии ноҳия навобаста аз шакли моликияташон дар маҷмӯъ ба маблағи 24,4 миллион сомонӣ маҳсулоти санъатӣ истеҳсол ва коркар карда шудааст. тибқи маълумотҳои омории рушди соҳаи саноат дар 3 соли охир ба ҳисоби миёна 118% ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ ноҳияи файзобод дорои захираву имкониятҳои фаровон буда, дар натиҷаи вусъат додани корҳои бунёдкориву созандагӣ ва амалисозии нақшаҳои созанда аз ҷумла бунёди иншооти истеҳсоливу иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ метавон гуфт ки симои ноҳия то ҷашни бузурги муқаддаси миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ хеле дигаргун ва сатҳи зиндагӣ ба сокинон беҳтар хоҳад гардид. маркази ноҳия шабонгоҳ чароғон буда ба макони дилписанди сокинон табдил ёфтааст. дар чунин шароит ки аз ҷониби давлат ва ҳукумати мамлакат муҳайё карда шудааст, сокинон шабонгоҳ ба сайру гашт баромада истироҳати худро комил мегардонанд.